Қиссаи Абу Даҳдаҳ ва чӣ гуна ӯ ба завҷааш эътимод кард. Субҳаналлоҳ. Марде буд, ки бой буд. Ӯ боғе дошт, ки дар он зиёда аз 300 то 600 дарахти хурмо буд. Ва ӯ дар бари паямбари Аллоҳ нишаста буд ва мехост барака гирад ва аз паямбари Аллоҳ биомӯзад. Ва ногаҳон вақте ӯ он ҷо нишаста буд, ятиме омад ва чашмонаш пур аз ашк буд. Ятим писари ҷавоне. Ва ин писари ҷавон ҳеҷ баҳсе надошт ва бо як эҳсосу ҳаяҷоние омад ва гуфт: я Расулаллоҳ, ай паямбари Аллоҳ. Ва на ҳамаи мо метавонем ин эҳсосотро, ки ятим дорад, дарк кунем. Ин хело дарднок аст вақте ки кӯдак ятим аст ва ҳеҷ нафаре надорад, ки аз ӯ пуштибонӣ кунад. Ва танҳо пуштибонӣ ва дастгирие, ки ӯ метавонист дарёбад, аз паямбари Аллоҳ буд. Ва ӯ мегӯяд: я Расулаллоҳ, падари ман аз дунё гузашт ва ман мехоҳам деворе байни боғи худ ва боғи ҳамсояам созам. Аммо дарахте дар он боғ байни он девор монеа шудааст. Ва ман ба ҳамсояам гуфтам, то он дарахтро ба ман диҳад. Он танҳо як дарахт аст, онро ба ман деҳ. Ӯ не гуфт. Пас ман гуфтам, онро ба ман фурӯш. Ва ӯ не гуфт. Ва ман гуфтам, ман ин қазияро назди паямбари Аллоҳ мебарам. Пас паямбари Аллоҳ, чун худ ятим ба воя расида буд ва медонист ҳиссу дарду ғами ятимро, ӯ гуфт: он мардро ин ҷо бихонед. Онҳо мардро наздаш хонданд. Дарахтро ба ӯ деҳ. Ва мард гуфт, марди ансорӣ гуфт: на, ай паямбари Аллоҳ, ва мо ансорро дӯст медорем ва аз нишонаҳои имони мо ансорро дӯст доштан аст ва аз нишонаҳои нифоқ ин бад дидани ансор аст. Мо онҳоро дӯст медорем. Аммо ин ансорӣ гуфт: на, ё Расулаллоҳ, ҳаққи ман аст, дарахти ман аст, ман намедиҳам. Ва гуфт: онро ба ӯ бифурӯш. Мард бархесту рафт. Тасаввур кунед, он кӯдак чӣ қадар рӯҳафтода буд, чӣ қадар ғамгин буд он писар. Ва баъд паямбари Аллоҳ гуфт: ай фалонӣ, ай бародарам, гӯш кун, онро ба ӯ деҳ ва ту соҳиби дарахте дар ҷаннат хоҳӣ гашт. Ӯ гуфт: ман онро намехоҳам, ман он дарахтро дар ҷаннат намехоҳам, ман намехоҳам. Ӯ нороҳат буд. Абу Даҳдаҳ аз ҷояш бархост ва аз ақиби он мард рафт ва гуфт: ай фалонӣ, дар хотир дорӣ? Оё боғи маро дар хотир дорӣ? Ӯ гуфт: бале, кӣ намедонад? Гуфт: ӯ аз они туст бар ивази он дарахт. Гуфт: оё маро масхара мекунӣ? Ӯ гуфт: на, он аз они туст бар ивази дарахт. Дар он дарахт хайре нест, чун қазия назди Расули Аллоҳ омадааст. Бигир онро, бигир, бар ивазаш ман он 600 дарахтро мегирам. Баъд Абу Даҳдаҳ баргашт. Оё он подош ҳоло ҳам ҳаст? Ӯ гуфт: бале. Ман он дарахтро харидам ва он аз они ин ятим аст. Чӣ қадар дарахтон, чӣ қадар дарахтони хурмое ҳаст дар ҷаннат барои Абу Даҳдаҳ. Ва баъд Абу Даҳдаҳ бархест ва ба боғаш рафт, ки он ҷо хонаи ӯ, зану фарзандонаш буданд. فقال يا أم الدحداح يا أم الدحداح ва ӯ гуфт لبيك يا أبا الدحداح. قال اخرجي. Ӯ гуфт: бароед аз ин боғ. قالت لما؟ Барои чӣ? قال فقد بعتها. Ман онро фурӯхтам. Ӯ гуфт: ба кӣ? قال لله ولرسوله. Ман онро фурӯхтам ба Аллоҳ ва ба расули ӯ. Ӯ чӣ гуфт? Оё ӯ гуфт: исто, ман ба 01 занг занам, ё ту ақлатро гум кардӣ? لا والله. Ӯ гуфт: ربح البيع يا أبا الدحداح، ربح البيع يا أبا الدحداح، ربح البيع. Аҷаб интиқоли хайре кардӣ, ай Абудаҳдаҳ. Ва кӯдакон, онҳо аз он ҷо берун намеомаданд, балки онҳо хостанд аз он ҷо акнун берун шаванд ва модарашон ҷайбу киссаҳои онҳоро медид, то хурмое дар он набошад. Он аз онҳо буд. Аммо баъд яке аз кӯдакон дар даҳон хурмое дошт. Ӯ онро берун овард بعناها لله. Ва гуфт: ай фарзандам, мо онро ба Аллоҳ фурӯхтем. Ва онҳо аз боғ бе ягон чизе берун шуданд. Мо дар ислом ба занҳо ниёз дорем, занҳое мисли онҳо. Аз он чӣ рӯзиятон додем дар роҳи Аллоҳ садақа кунед, пеш аз он ки яке аз шуморо марг фаро расад ва бигӯяд: эй Парвардигори ман, чаро марги маро андаке ба дертар наяндохтӣ, то садақа диҳам ва аз шоистагон бошам.